салом дӯстон, шаби гузашта дар Ванда Метрополитено яке аз лаҳзаҳои ҳалкунанда дар мубориза барои қаҳрамонӣ дар Ла Лига буд. Барселона ва Атлетико бо шароити гуногун ба ин вохӯрӣ омаданд, вале ҳарду бо як ҳадаф барои ғалаба. Барои каталониҳо ин як имконияти бозгашт ба зинаи аввал буд, дар ҳоле ки матрасчиён охирин шонси худро барои нигоҳ доштани рақобат бо Реал истифода мекарданд. Дар ду бозии гузашта Атлетико аллакай ду бор ба Барселона мушкилӣ оварда буд, аммо ин дафъа сценарияи бозӣ тамоман дигаргун гашт. Мо бо мухлисон тамоми бозиҳои Барселонаро дар телеграм-канали БАРСА TG мустақиман тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шуда хабарҳои бештарро дастрас кунед, пас ба пайванди зери навор буда даромада обуна шавед. Рақобатҳо дар Аврупо то рафт ҷазобияти бештар касб карда истодаанд. Ҳар бозӣ ва ҳар хол акнун аҳамияти бештар касб мекунад. Тамошои рақобатҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Ана бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумоти бештар дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дақиқаҳои аввали бозӣ нишон доданд ки Атлетико ният надошт танҳо дифоъ кунад. ҳамлаҳои онҳо дар контрҳуҷум чанд маротиба дифоъи каталониҳоро водор сохтанд ки ҳушёр бошанд. Барселона кӯшиш мекард тавассути Ямал ва Олмо рахна дар дифоъи рақиб пайдо кунад, вале бенатиҷа буданд. Ямал аллакай дар дақиқаи панҷум ба сутуни дарвозаи Облак зад, вале тӯб аз хати дарвоза нагузашт. ҳамлаҳои пайдарпайи Атлетико натиҷа доданд. Дар дақиқаи 45-ум Гризман ки тамоми бозӣ ҳамлаҳои мадридиёнро роҳнамоӣ мекард, бо як партофти дақиқ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард. Хулиано Симеоне метавонист худ зарба занад, аммо ӯ оқилона ба Алварес пас дод ва Хулиан бо зарбаи беихтиёр тӯбро ба гӯшаи дарвозаи холӣ равон кард. Ин боз як мушкилии ҷиддӣ барои Барселона пеш аз танаффус овард, аммо Ханси Флик ба таҳлука наафтод. ӯ дар танаффус ҳеҷ ивазкуниро анҷом надод, аммо Барселона дигаргунии ҷиддиро эҳсос мекард. Даста фишорро зиёд кард ва тӯбро бо суръат ба ҳаракат медаровард. Ямал бештар фаъол шуд, Олмо ва Педри бозиро тезтар карданд ва Левандовски бошад дар ҷустуҷӯи фурсат гашт. Аммо маҳз дар лаҳзае ки Барселона мехост бозиро баргардонад, Атлетико голи дуюмашро зад. Бариос тӯбро ба Галахер партофт, ӯ ба ҷаримагоҳ ворид шуд ва партофти аҷибе ба Серло дод. ҳамлагари норвегӣ бо зарбаи бебозгашти худ тӯбро ба гӯшаи рост равон кард. бисёриҳо фикр мекарданд ки ин охирин умеди каталониҳост, вале Барселона андешаи дигар дошт. ҳама чиз аз Левандовски оғоз шуд. Вай ки дар нимаи аввал ором буд, ниҳоят ба саҳна баромад. Пас аз партофти дақиқи Мартинес ба ҷаримагоҳ, ӯ тӯбро бо қафаси синааш қабул карда дар ҳолати афтодан тӯбро ба зери тири дарвоза фиристод. ин гол рӯҳияи Барселонаро бедор кард. Даста дигар аз ҳамлаҳои Атлетико наметарсид. Ямал ки гӯё ҳунарманди асосии филм буд, як ба як рақибонашро фиреб медод. Дар дақиқаи 76-ум ӯ ба ҷаримагоҳ ворид шуда бо зарбаи хатарнок Облакро маҷбур кард ки тӯбро баргардонад, аммо пас аз як дақиқа Барселона кори худро анҷом дод. Партофти дақиқи Кунде ба Рафиня, навеси аҷоиби бразилӣ ба маркази ҷаримагоҳ ва Торрес тӯбро бо як зарбаи қавӣ ба тури дарвоза зад. Вале ин ҳанӯз охири кор набуд. Каталониҳо медонистанд ки имкони пирӯз шуданро доранд ва он лаҳза расид. Дар дақиқаи 92-ум Ямал назди ҷаримагоҳ Галахерро фиреб дод ва зарба зад. Тӯб ба қафаси синаи Рейнилдо бархӯрда самти худро тағйир дод ва ба гӯшаи поёнии дарвоза ворид шуд. Дар дақиқаи охирин вақте ки Атлетико кӯшиши баробар кардани ҳисобро дошт, Рафиня тӯбро дар маркази майдон гирифт, ба Торрес партофт ва ӯ бо хунсардӣ ба гӯшаи поёнии дарвоза зад. 2-4 ва тамом. Камбеки афсонавии Барселона. ин бозӣ нишон дод ки чаро Барселона ҳамеша як дастаи бузург аст. Баъд аз 0-2 дар Метрополитано алайҳи дастаи Симеоне аксарият умедро гум мекунанд, вале каталониҳо рӯҳияи муборизаро нишон дода иродаи пирӯзиро ба намоиш гузоштанд. Ямали ҷавон бо бозии нотакрораш бори дигар исбот кард ки ояндаи Барселона дурахшон аст. Левандовски хотиррасон кард ки ӯ ҳанӯз ҳам яке аз беҳтарин голзанҳои дунёст. Торрес ки чанд вақт дур аз маркази диққат буд, дар лаҳзаи муҳим қаҳрамон шуд. ин пирӯзӣ на танҳо 3 хол буд, ин як паём барои тамоми Ла Лига буд ки Барселона ҳанӯз зинда аст ва ҳанӯз барои унвон мубориза мебарад. агар онҳо бо чунин рӯҳия ва садоқат ба бозӣ идома диҳанд, ҳеҷ чиз онҳоро манъ кардан наметавонад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.